Ассалому алайкум дӯстон, азизони дил. Ҳозир мо оиди шабкурӣ чунин як беморие ки мутаассифона дар байни қариб ки тамоми синни сол дида мешавад. Бештар ҳамин иллат дар ҷавоно, яъне кӯдакон бисёр дида мешавад. мо оиди ҳамин суҳбат мекунем. Яъне ин чунин бемориеро меноманд ки дар вақти шаб, умуман агар рӯз ҳам бошад, агар хонаро мо торик кунем, ҳамон шахсе ки агар ба ин беморӣ гирифтор ай, ҳамин чизеро дида наметавонад. Яъне дар торикӣ қувваи ҳамин биниш, босираи ҳамон шахс заиф, сус мешавад ва паст мегардад. барои ин мо чӣ тавсияҳоро пешниҳод мекунем, яъне чӣ пешниҳодое ки яъне ҳамин пешниҳодо дар натиҷаи амалӣ кардани яке аз ҳамин пешниҳодо ҳамин иллат, яъне ҳамин иллати бемории шабкурӣ ба пуррагӣ нест мешавад. Якум мо ҳамин аз чӣ истифода мекунем? Ман ҳамин хардал, намуд хардал, хоб ина ба русӣ гарчични мегӯям. ҳамина агар бинед шумо, ҳамин дар шакли ҳозир, яъне хокай, порошок, ҳамин ҳама ҷода ҳаст. ҳамина мо чӣ кор мекунем? ҳаминро мо дар об меҷӯшонем. ҳамин оба асал қати якҷоя. ман ҳамин асал, яке асал агар имкон боша, асала ҳатман асали тозаро дарёфт кардан дар кора. ман ҳамин асали ҳозир мо интихоб кардагем, асали тоза. ина мо чӣ хел фарқ мекунем? Агар дар кор боша, ҳозир инҷа вақти бисёра мегира. барои яъне муайян кардани яъне асали тоза, асале ки тоза нест, ина мо агар лозим боша, ина мо метавонем як видеои дига алоҳида кунем. ҳозирашда мо ҳамин оиди ҳамин шабкурӣ мо яъне тавсияҳо пешниҳод мекунем. ман ҳамин горчичаро чӣ хеле гуфтем, хардалро обда меҷӯшонем. ҳамина вақте ки обда ҷӯшондем, ҳамин асал қати якҷоя мекунем. ман ҳамин асал қати якҷоя мекунем. вақте ки асала дар ҳамин оби ҳамин ҳал шуд, аз ҳамин об ҳамина мо дар чашм мечаконем. ҳамин фарз кардем саҳар мо агар чаконем, саҳар мисол нисфирӯзӣ бегаҳ пеши айхоб, ҳамина вақте ки мечаконем, ҳамин бисёр натиҷаи хуб метиҳад. ҳамин шабкуриро ба пуррагӣ нест мекунад. анакун дуюм тавсие ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ин қаранфури гардан. инам чунин як гиёҳи, ман ҳамин табобатии русишқати гвоздика мегӯян. ин қаранфури гардана мехакам мегӯян. бисёр растании доруи хуб мебошад. мо ҳаминро чӣ кор мекунем? ҳамина ман ҳамин ҳама ҷода чӣ хеле ки таъкид кардам, ҳама ҷода ҳаст ҳамин намуди гиёҳ. ман ҳамин дар шакли ман ҳамин инам хеле баста вай кардагӣ, гирифтагӣ. ҳамина мо майда мекӯбем, майда мекунем. чӣ хеле ки чашмда сурма мекашанд, ҳамин хел ҳамин чашмда мекашем. тамом. ҳамин боиси он мегардад ки шабкурӣ ба пуррагӣ нест шавад. баъд сеюм тавсие ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ман ҳамин хел инам растании кокутӣ, инам ҳама ҷода ҳастай. инам як растании доругие ки бисёр дар бисёр яъне ҳамин бемориҳо тавсия мешавад. ҳозир мо насиб карда бошад, дигар ва ёдам ҳамин чиза пешниҳод мекунем касалиёда, дигар ҳамин намуди яъне касалие ки ҳаст, ин қариб ки дар бисёр касалиёт, бисёр гиёҳи хуби табобатӣ. мо ҳаминро чӣ кор мекунем? инҷа дар ҳолати ина тар бояд мо гуфтанмон дар кора, аз сабабе ки ҳамин чизи мо мана поён мана майдаам дора. ҳамина мо аввал тар мекунем, аз сабабе ки ин қоқай, яъне ина фарз кардем мумкин мо дар зимистон мода дар кор боша, ё дар дигар фаслое ки ҳамин чиз нестай. ман ҳамин хулоса ки ҳамин чиза пайдо кардан мумкин дар шакли қоқ. мо ҳамина мегирем, аввал тар мекунем, баъд мекӯбем. баъди тар кардан, вақте ки оба як ним рӯз агар тар кардем, ин оба кашида мегирад. баъди ҳамин тар ҳамина мекӯбем. баъд оби ҳамина гирифта, вақте кӯфтем, оби ҳамин ки об ҷудо кард, инам ба чашм мекашем. ҳаминро ба пуррагӣ ҳамун иллати шабкуриро айбайн мебарад. бародарон, дӯстон, боқӣ дар амони худованд бошед.